Салом алейкум, бародаред апаед, хоҳаред. 100% KFC маҳкам шид. Агар желание боша, марҳамат коркунӣ нав. И мақсад и сайт уже пашти 10 сола, 11 сола кор кардааст. Ина ман шумода нишон медиҳам. Проект пашол 3465 рӯз. Ҳамиха кор кардааст. Ина ман суми гирифтагӣ ман нишонтон медиҳам. 59297 рубл ман гирифтагиам. Ман регистрация кардагиам сайта 11.05.2023 пашти 1.5-2 сол мешавад. Пашти 2 сол мешавад ман ида кор кардаистам. Мақсад ина заказат виплату. Ина да Payer кошелёк гирифта метавонем, биткоин, USDT, ина Visa, Mir, Сбербанк, Тинькофф и дигар картаҳо ёки Киви. Ина мегирен, ина суммаи синимат кардаги ман 253 рубл, 244 рубл, 1500 рубл, 4195 рубл, 980, 123, 1300, 2600 и так далее. Агар кор кардани дошта бошен, желание сум кор кардани бошен, ина силкаша мемонам. Троен регистрация кунен, мақсад регистрация кунен. Ина ҷои пополниташ, пополнит медроен, ози пополнит баланс мекунен. Медроен инҷа картаи фақат русӣ хатӣ мешавад. СПП, Сбербанк, Тинькофф, ягонтаи дигаро вибират мекунен, ёки инаи Visa, Mirша вибират мекунен, ё доллар пополнит мекунен. Шумо да совет медиҳам, ай 5000 боло пополнит кунен. Ина 5000 рубл пополнит кардем 250% метавад. Или 10000 пополнит кардем 500%. Вақте ки шумо 5000 пополнит карден, инаи биржа Money Points ҳуй мешавад. Ай 5000 кам дар ҳуй намешавад. Мақсад инҷа медроен и биржаи и курси 0,2345 қад шумо мефурӯшен ҳар рӯз накори кардагитона. Шумо метавонед буфурӯшен ё метавонед инҷа подборе медроен, подробне медроен, инҷа увеличит мекунед. Дашоти ман 128 Money Points ай 128 рубл мешавад. Медроен ё увеличит мекунед, ёки мефурӯшен, баъд да картатон синимат мекунед. Мақсад кор ҳамин ки пополнит мекунен, ина инҷа купить птица астай. Ина инҷа медроен птица мехарен. Инами красный, синий, аймёз 1000таи ё 500таи хариден тамом. Дигар нахарен намешавад, и худаш уже зиёдӣ мешавад. Баъд ки хариден, баъд инҷа склад яйц медроен. Ҳаминҷа ҳамаи тухмои ҷамъшудагиро сабрат мекунен. Баъд продаж яйц мекунен. Мефурӯшенаш. Мефурӯшенаш инҷа ҷамъ мешавад, баъд ҳамиёро мефурӯшен. Якрӯзина коратон чанд сум мебошад, дар ин биржа медроен. Например, якрӯзина кори ман ина 542000 бошад, 542000-ро курси 0,2345 қад мефурӯшем. Мефурӯшем 127 рубл мешавад. И ай 5000 рубл ман пополнит кардагиам, ман чанд сола кор кардаистам, пашти 2 сол. Хай шумо метавонед зиёд пополнит кунед, сум кор кунед. Хай боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошен. Агар ягон ҷое нофаҳмӣ шид, нависен. 100% бефребай. Ина 10 сол кор кардаистам. Ман худам 2 сол пашти мешавад кор мекунам. Ҳамаш боваринокай официалниай, даста да интернет мезанед, мебураед и сайт. Ранги сайтҳои дигар чӣ нестай, хеле через дигар фақат силка ёфта мешавад, хеле нестай. Ина ман дар чирам кор кардам, дар KFC-рам, KFC тамом сӯхт. Ягон бор синимат накардам. Не ки VP4 доштам, хай сӯхт, хай да хай чизе шавад. Дар паноҳи Аллоҳ бошен, чизе шид связ кунед.